салом дӯстони азиз, худо нигаҳбонтон бошад. хоҳиш мекунам видеоро ба диққат гӯш кунед. Қарор додем дар бозори Люблино. Уҷа виходи 2, неҷа виходи 1. Ами виходи 1 дӯстони азиз рост медроем, ҳозир мегӯм ин чи аст. Инами виходи 1 боя борга такрор мекунам. Иҷа ҷои ами бародарои худ монанд, ҷои бародарои худмо ки билет мефурӯшанд. Акаи атло ки ҳама мешиносаш, ин тӯли 10-15 сол шид дар ҳамиҷа кор мекунад. Аҳми виходи 1 ки рост дур омадӣ, ягон сина мегарди. Хуби тенҷи? Ман ҳами ҷамозами ака инами эскалатор мебароем дӯстони азиз, рост чай. Ами эскалатор боз мегӯм такрорам шава, ина виходи 1 ҳами рост медро, ягон ҷо намерае. Дар ин эскалатор мебарои дасти чап. Ина лини Б мешава, лини Б ҳами рост бурмади дасти чап. Ина дӯстони меҳрубон, ина ҳами авиакасаш дар ҳамиҷа мондагиа. Авиакасаш ина агар ки хел бигед ДБ89, ина ДБ89 дар бари ҳамия, ина ДБ89 ҳам ҷои акаи атло, авиабилет, акам чиста аз барои худо ин бародарам ки ҳама вақт дар хизмати халқа омадем, ҳами ҷоша сиёмка кардем. Ина ҳами 0904 занг бизананд. 0904 ина номрош 0904 бо дар рӯи экранам мемонам шу. Ӯзбекистон, Тоҷикистон, поезд, моезд. Сози тенҷи акаи атло мардума чӣ гуфтани? Шагр соз ами ай даҳан ай чӣ омадам ами даҳани дар ай виход як ҳам сиёмка кара омадам чӣ хел медурам рост дасти чап якам виход ҳам ҷои шумо. Дӯстони меҳрубон бародари мо тӯли чанд сол шид дар ҳами хизматай аз барои худо сиёмкаи мо ами ака аз барои худои рақамо одами боварӣ барои поезд дар дигар байни шаҳрҳои Россия ва автобусҳо ҳамаи чиз дар ҳамин ҷо ҳастанд. Ҳамин номри 0904 дар экран мебинед. Ол 926 310 0904 939 36 0904. Дӯстони азиз видео ҳам чиста як видео барои акаи атло, ягон реклама хатши намезанам. аз барои худо бигирем видеоро паҳн кунед. Кадме билети боварӣ мекунед дар кора. Ина ҳам дар инстаграм мепартомуш иншалло, ҳам дар чи ютуб. инстаграм доред шумо ё надоред? Кор наминед? ина хулоса номро дар ҳамин худо нигаҳдор барори кор. дӯстони азиз занг бизанед, одами боварӣ. худованд ҳифзтон кунад.